расман муҳориба дар вазни миёна Энтони Хернандес бо рекорди 11 зидди Икрам Алискеро бо рекорди 15-1 рӯзи 18 феврал дар турнири UFC 298. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. аллакай имшаб, яъне шаби 2 ба 3 декабр турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду топови ҷангори вазни сабук Арман Царукян ва Бенил Дариуш вомехӯранд. онҳо шаби гузашта маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун онҳоро муҳориба интизор аст. ҳамчунин ногуфта намонад ки ғолиби ин муҳориба яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуда метавонад. ана дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад боз як муҳорибаи дигар дар вазни сабук байни ду топови ҷангувар Бобби ва Ҷейлин Тернер мешавад. ҳамчунин дар ин турнир муҳориба дар вазни 61 кг Роб Фон зидди Дэвисон Фегередо ва муҳориба дар вазни нимёна Шон Бреди зидди Келвин Гастелум. турнир имшаб яъне шаби 2 ба 3 декабр аз соати 00:00 ба вақти Москва ва 2:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа пайдо карда метавонен. ҳамчунин баъди турнир муҳорибаҳои пурраро мо дар телеграм канали худ мегузорем ва шумо метавонед ки дар дил хоҳ вақт даромада ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо паҳлавон теҷа дар описанияи ҳамин навор. акнун бошад мегузарем ба корҳои рухдода. 2 рӯз пеш байни Арман Царукян ва Бобби муноқиша шуд ва шаби гузашта Арман навори ин муноқишаро дар YouTube канали худ гузошт. биёед тамошо мекунем. Talking shit about you. Oh, boys. Dancer or what? Boys. I mean, whatever you want to do, bro. We get it poppin'. You say it, hey, mama. Hey, bro. Get your people on my face, bro. Get your people on my face. We can like go one-on-one. We can do whatever you want to do, bro. Whatever you want to do, my nigga. Get down. Wait, please. Hey, listen. Listen. I don't do all that talking, bro. Back the fuck on my face. What's up? бояд қайд кард ки ҳамаи кор аз худи Бобби оғоз шуд. ӯ дар интервю бо журналистҳо гуфт ки Арман ҷангвари дилгиркунанда аст ва муҳорибаҳои ӯ ба ягон кас писанд нест. барои ҳамин Арман ба назди Грин омада аз ӯ талаб кард ки барои ин суханҳои гуфтааш ҷавоб диҳад ва дар натиҷа чӣ гап шуд дар навор диден. акнун дар пеш ҳардуи онҳоро муҳориба интизор аст. Гринро муҳориба зидди Тернер, Арманро бошад муҳориба зидди Дариуш ва ҳардуяшон дар як турнир баромад мекунанд ва бояд гуфт ки ҳардуяшонро рақибони хеле сахт интизор аст. худи Бенил Дариуш Арманро ҷиддӣ қабул мекунад ва боварӣ дорад ки ӯ чемпион Ислам Махачевро шикаст дода метавонад. биёед суханҳои Дариушро гӯш мекунем. фикр мекунем ки Арман Царукян Махачевро шикаст дода метавонад, аммо ҳамчунин ман боварӣ дорам ки худи ман низ Исламро шикаст дода метавонам. Царукян ягона ҷангвар нест. ҳар як ҷангвари топ 10, топ 5 якдигарашро шикаст дода метавонанд. ҳамаи кор аз он вобаста аст ки муҳориба чӣ гуна мегузарад. фикр мекунем ки чунин шахсон ба монанди Матеуш Гамрод Ислам Махачевро шикаст дода метавонад. шахсе ки доимо беис гӯштин мегирад. ҳамчунин ин корҳоро ман ва Арман карда метавонем. мо ба Махачев аз ҳама мушкилиҳои вазнин сохта метавонем, чунки мо бо ӯ гӯштин гирифта метавонем ва аз гӯштини ӯ наметарсем. дигар ҷангварон ин корро карда наметавонанд, гуфтааст Дариуш. дӯстон, муҳорибаи Арман ва Бенил ваъда медиҳад ки беҳтарин муҳориба шавад ва шумо метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед ки кадоме аз онҳо чӣ гуна ғолиб шуда метавонад ва баъди муҳориба мебинем ки ҷавоби кадоме аз шумо дуруст баромад. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.